дар маркази маъмурии вилояти Хатлон шаҳри Бохтар ба ифтихори ҷавонони шуҷои ватан ки бо ихтиёри худ барои адои хизмати ҳарбӣ дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон саф фурӯстанд, маросими тантанавии рӯзи даъватшаванда баргузор гардид. Дар ин тадбири муҳим ки аз ҷониби комиссариати ҳарбии вилоят дар роҳандозӣ шуд, садҳо нафар даъватшаванда аз шаҳру наҳоҳии вилоят ҷамъ омаданд. Бояд қайд намуд ки дар рӯзи аввали сафарбаркунӣ шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон сарбаландона нақшаи даъватро ба итмом расониданд ки ин асиси ватандӯстию хештаншиносии ҳар як ҷавони худогоҳи ин миллату меҳан дарак медиҳад. Тантанаи ин рӯзи хотирмон барои ҳар яке аз ин даъватшудагон аз раҳпаймоӣ оғоз гардид. Ба ин муносибат сокинону ҷавонон парчам парафшонӣ намуда ин маросимро боз ҳам шукӯҳу шаҳомат бахшиданд. Дар ин маросими бошукӯҳ навазкарону ҷавонони ватанпарвар ва собиқадорону хизматчиёни низомӣ аз тамоми ҷузу томҳои қувваҳои мусаллаҳ иштирок намуда зери навою ливо аз назди комиссариати ҳарбии вилоят то ҷашнгоҳ раҳпаймоӣ намуданд. тантанаи рӯзи даъватшаванда бо иштироки доираи васеъи ҷавонону навазкарон, падарону модарони онҳо, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят, шаҳру ноҳияҳо ва масъулини комиссариатҳои ҳарбӣ дар варзишгоҳи донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав баргузор гардид. Нахуст сухани ифтитоҳиро масъулини комиссариати ҳарбии вилоят оғоз бахшиданд. Гуфта шуд ки хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ вазифаи ҳар шаҳрванд буда барои ҷавонмардон мактаби обуто ва далериву мардонагист. Сипас раиси вилояти Хатлон зикр доштанд ки сол то сол шумораи ҷавононе ки ихтиёран барои адои софдилонаи хизмати модар ватан муроҷиат мекунанд афзун гардида, ҳамчун фарзандони муҳофизи диёр аҳлона дар ҷузу томҳои вазорати мудофиа ва дигар мақомоти қудративу низомии кишвар сафар бармегарданд. Даъватшудагоне ки имрӯз барои адои хизмати ҳарбӣ дар ин майдон ҷамъ омаданд, доштани меҳру муҳаббат ва содиқ будан ба халқу ватанро собит сохтанд. мо як гурӯҳ ҷавонон аз ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ бо хоҳиши худ ба хизмати модар ватан меравем ва аз дигар ҷавонони ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳиш мекунам ки ҳамчун як мард бо хоҳиши худ ба хизмати модар ватан раванд. Агар мо ватанамонро ҳифз накунем, каси бегона ватани моро ҳифз намекунад. ҳамчунин дар маросими сафарбарии навазкарон, волидайн ва ҷавононе ки ихтиёрӣ ба хизмат мераванд баромад карда ҳимояи шаъну шараф ва сарзамини меҳанро ба дигарон низ талқин намуданд. сабзаи хоки ватан аз сумбули бегона бе, саъбаи боғи ватан аз булбули бегона бе. хизмат ба ватан қарзи шаҳрвандии ҳар як сокини кишвар ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ мо тасмим гирифтем ки ба халқи ватан содиқона хизмат намоем. метавон гуфт ки дар чунин сатҳи баланди ташкилию фарҳангӣ баргузор гардидани маросими гусели даъватшудагон дар баланд бардоштани ҳисси ҳарбӣ ватандӯстии ҷавонон таъсири нек мерасонад. бо ҳамин тартиб ба ифтихори даъватшудагон ва ҷавонони шуҷои ватан, аҳли ҳунару фарҳанги вилоят ва донишҷӯён барномаи мукаммали театркунандашударо бо суруду оҳангҳои ҷаззоби тараннумгари ваҳдату якдилӣ ва тинҷиву осудагӣ пешниҳоди ҷамъ омадагон гардонинданд.